Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама кас хушош омаден. Ҳама кас метавонен ки лайка монен, я он комментария нависен, я он гапи хубе ки дар комментария ва поделиться киден ва одамое ки дар шаҳри Кустанай дар Қазоқистон зиндагӣ мекунен. Як апа дар раҳ мондагиай, ҳава апа ҷо каранда курай ва ана инҷоша внимательно гӯш киден. Полный расход ма сӯша дар шумо мегзаронам, чанд ҳазор тенге дар коша метаем. Ҳами апара гирен Тоҷикистон роӣ кунен, ё ки дар ман сиёса бурен ки ҳами апара мо гирен дар берун мондагиай. Шуш фарёд кардаша ки биёя, омада се гудаки майда кати ва шуш дар инҷа зан дошта дар Кустанай. Ин духтар карочи дар кор нашидаша, просто овардаша амҷа ягон вақт мумкин истифода бурда. Ҳозир шавида бурварда парта дар беруна япа. Ҳамида бародарои шаҳри Кустанай ягон кас агар ки ҷо дошта бошен, ё ки ҳамин апара ақлан гирен ягон ҷо барен ҷо кунен, ягон гостиницаи хоселя пулша ман дар шумо мезанам, проблема неста. Ва тамоми блогерое ки канали бақувват дорен, подписчик бисёр дорен, ҳамин видеоро метавонед ки просто сообщество партонед ки ягон бародарои Қазоқистон будагӣ бинан ва сиёса бурен. Номерои ман 8910 88 88 676. Аллоҳи меҳрубон шумо нигаҳ бошад. Ин видео видеои срочное барои бачаҳои Қазоқистон.